سه نمود آیفون داریم. این آیفون 14 پرو مکس داریم، آیفون 13 پرو مکس داریم، آیفون 15 پرو داریم برادر. یا ارزان یا آیکنی مازور سوم پایون نرخش. اینایش 1100 سمای، اینایش هم 1100 سمای، اینایش 800 سمای برادر. اینا مغازین якайс мо қарғанда айфонҳои гизала овардаге арзона ё копиялуксан дим сортан оригинал нестан копиялуксан дим сортан чи хеле мехапи сурат севгазаги дора се камера дора барои вуимай паказу хай арзонан ё 1100 сом оригиналош дорум бардор. ин оригиналош қимата я хел бардор оз бисо бардор мақсад ҳами хели хардесан оригиналош қимата бисо дамо намехаран чи хел я хел бардор мақсад пул надоран арзона мегиран. ина бардор биен арзон айнаи 800 сом айфон 15 про мақсад дим сорта копиялук сай хеми қапиш барои вуимай да ки газу хай хеми қапанку бисо дамо хеми қапан гап мезана ҳам хеле айна бардор арзон шаҳри бухтар кучаи баҳор магазини якайс спунай бозори фарвон дукони 121 бардор. ина биен алиш болоштун любой кора мекунем марҳамат бардор. ина биен тамошо кунем бардор. ина алиш болоштун кадмай шаҳр душанбе ай шаҳри ваҳдат ай клуб ай дағара ай раҳоидур занг мезанед телефон метен болоштун метен алиши да бардор ай пеш гам мезанам ба телефон гам намезанам бихарен 25 шаҳр на вилоят хатмон бардор доставка бепул. ина марҳамат. ина биен марҳамат айфонои гизала хеле меқапи гизала айда чотки ай чи холи системаш мезанед гизала. ина бардор марҳамат биёен.